агентаи обу ҳавошиносии вилояти суғд огоҳ менамояд, аз санаи 18 ноябр то санаи 22 ноябр дар водиҳои вилоят ҳарорати ҳаво поён рафта шабона аз -3 дараҷа то -12 дараҷа ва рӯзона бошад аз 0 дараҷа то -4 дараҷа сард хоҳад гашт. Санаҳои 18-19 ноябр дар водиҳои вилоят боришоти борон ва барфи тар дар назар аст. Дар кӯҳҳо ва домони кӯҳҳо низ ҳарорат поён рафта миқдори боришот дар водиҳо аз 1,6 то 4,4 миллиметрро ташкил медиҳад. Дар кӯҳҳо боша аз 2,2 то 7,6 миллиметрро ташкил медиҳад. тибқи огоҳиномаи агентии обу ҳавошиносӣ дар вилояти суғд ҳарорати пасти ҳаво то санаи 22 ноябр пешгӯӣ мешавад. ҳамчунин аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти суғд хабар доданд, ки дар санаҳои зикр гардида шамоли сахт дар назар дошта шуда эҳтимоли 17-20 метр дар як сония вазидани шамол пешгӯӣ мешавад. дар рӯзҳои зикр гардида дар минтақаи кӯҳӣ хусусан дар шоҳроҳи Душанбе, Хуҷанд, Чаноқ яхбандӣ дар роҳҳо, эҳтимолияти фаромадани туман дар назар дошта шудааст. раёсат дар ин иртибот аз ҳамаи сокинон ва меҳмонони вилоят эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки дар ин рӯзҳо аз сафар намудан тариқи минтақаи кӯҳӣ худдорӣ намоянд. пеш аз сафар баромадан аз мақомотҳои дахлдор аз ҳолати роҳҳо маълумоти муфассал бигиранд. ба автомошинаҳои калон тавсия дода мешавад, ки бо худ занҷирҳои иловагӣ бигиранд. ба ронандагон тавсия дода мешавад, ки ҳангоми сафар баромадан пеш аз сафар баромадан ҳолати автомошинаҳои худро аз муоина гузаронанд. ҳамчунин дар коргоҳу хонаҳо дар истифодаи таҷҳизотҳои гармидиҳандаи барқиву бухорӣ эҳтиёткор бошанд. таҷҳизотҳоро аз муоина гузаронида сипас барои истифода қарор диҳанд. ҳангоми ҳолатҳои нохуш ба телефонҳои боварии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти суғд бо рақамҳои 83422 51555 ва ба алоқаи мобилии ин ниҳод 93 880 2857 дар иртибот бошанд.